Табобат мешӣ. Ман гуфт, ҳатман иҷро мекунам. Баъд мо як шавла каша ихтироъ кардига ҳастем, ки таркибаш аз сабуси гандум, орди ҷувори макка ва зағир иборатам. Ман гуфтам, ки ту ҳамина мебарӣ, як рӯз ба се маротиба мехӯрӣ, об менӯшӣ, ҳуқна мекунӣ, дигар ягон чиз намекунӣ. Баъди як ҳафта вай мардак омад, 80 фоизи пӯсти баданаш тоза шудагӣ буд. Ва шахсоне, ки дар ҳамон бозори Панҷшанбе, гирду атрофи ҳамон чизи мо бо ҳастанд, дорухонаи мо гӯем агар, ҳамоно худшон шоҳид буданд, ки ин чӣ хел як ҳафта ин мардак нақш шуд. Тамоми беморӣ шифо ёфтан мумкин, ин аз худи инсон ва омӯзондан дар кор. Шумо марҳамат, шумо биёед, мо шумо ба роҳҳошо фаҳмода метиҳем. Камаш муҳлати 2-3 ҳафта ба нақш шудан то мумкин. Баъд барои ҳамин халқ ман пешниҳод кардане, ки инҳо бисёр мебиён, фикр мекунанд, ки ҳамин чойи гиёҳӣ як рӯз, 2 рӯз нӯшидӣ, ту нағз мешӣ. Ҳамин чойҳои табобати гиёҳӣ ҳисоби камаш як моҳ то 3 моҳ нӯшидан дар кор. Инам ғизо, инам хӯрок, ҳамон таркиби хӯрок доим иваз шуда меистад, тоза шуда меистад. Хай, чойи фомил наменӯшед, масалан, чойи кабуд, ҷои ин ба ҳамин гиёҳҳои истифода мекунед. Агар мо ба таърих назар кунем, умуман ин чойҳо набуд. Мардуми мо ҳамин гули хоро гирифта чой мекарданд, сабзии тафт доду, барои рангаш бурод гуфта, чои фомил бурин чой месохтанд. Ин рангаш қатӣ, ин аз худи инсонҳо вобастагӣ дорад. Масалан, ман баъзе шахсҳое медонам, ки умуман чой наменӯшанд, фақат об менӯшанд. Хуб, нафари дигар навиштааст, ки сокини шаҳри Хуҷанд ҳастанд. Мехоҳам донистан, ки оё бемории саратон, яъне ки рак, шифоёбанда ҳаст ё не? Хоҳари ширин, барое ки ман гуфтам, ки хатогии духтурои мо дар ҳамин ҳаст, ки мегӯяд, ки рак бошӣ, табобат намешӣ. Мана, ман ҳамин китобро навистам, ҳазорҳо одамо миннатдорӣ баён карданд, фикронешо дигар шуд, 100% нақш шуду барафтанд. Шумо биёед, ман ҳамон одамои суроғҳошо метавам, ки чӣ хел нақш шуданд. Не ки бео аз болои худашо кор кардан стадияҳои аввалба. Ин аз худи инсон. Дар стадияҳои якуму дуюм мо 100% бо воситаи гиёҳдармонӣ тавсия метиҳем. Масалан, дар Россия зиёда аз 1500 корҳои илмӣ бурдан дар шаҳри Санкт Петербург. Мо якҷояи онкологҳои онҷо қити кор бурда истодем. Ҳамин беморҳо, масалан, гуфта буданд, ки баъди як моҳ мемурад, 5 сол ҳоле зинда гаштааст, як хелаш бутун нақш шуда рафт. Ин аз худи инсон, аз хоҳиши вай вобастагӣ ҳаст. Албатта, имрӯз касалии саратон 100% табобатшаванда ҳаст дар маддаҳои аввал ва бо усули, масалан, гиёҳҳои оддитарин. Ҳозир ҳаст доруҳое, ки барои саратон то 40 000 долларам дору сохтагӣ, барои ки ин як бизнес ҳаст дар системаи тандурустӣ. Мо шумо бо оддитарин чизҳое ёд метиҳем, ҳамон чизҳо қити. Масалан, аз он ҷумла ман ҳозир як камтар аконит овардагӣ, болиголов овардагӣ. Ин гиёҳое, ки ҳамчун заҳрборӣ ҳастанд, миқдори кам қати, як капля қати истифода мекунед, ёрдами нағз мерасонад. Хуб, ташаккур. Нафари дигар инҷо навиштааст, ки мехостам рақами телефонро донам: 92 784 09 11, 92 720 09 11. Метавонед занг зада бошед, агар мехоҳед, албатта, номнавис шавед барои қабули устод. Ва ҳамчунин хотиррасон мешавем, ки суроға, яъне ки макони қабул, ин бозори Панҷшанбе, наздикии қатори беринҷфурӯшон. Онҷо клиникаи махсус аст, ки бо ҳарфҳои бузургам навишта шудааст ва метавонед муроҷиат карда бошед. Нафари дигар, Рухсора, инҷо савол пешниҳод кардааст. Бубахшед, ин савол барои оммавӣ нест ва ба саволи шумо мо баъд аз эфири мустақим ҳатман ҷавоб мегӯем, хусусан ба шумо мо занг мезанем. Ва бинандаи азиз, албатта, чун чанд саволҳои дигарам ҳаст, ки бештар аз суроға пурсон ҳастанд, суроғаро мо аллакай гуфтем. Суроға бояд бурдиги гап мезанам, ки ҳамин дохили бозори Панҷшанбе ба қатори биринҷфурӯшҳо нависондагӣ, болошба дарозиш ҳамон шит 9 метр, фурӯшгоҳи маҳсулотҳои доктор Тоҳирӣ ва 100 гулу гиёҳҳои шифобахши Тоҷикистон. Аз он ҷумла ин ҳамчун маркази машваратӣ, бисёр маслиҳатҳои мо дар он ҷо овезон карда шудагӣ: гиёҳҳои истифодабариш, технологияи ҷамъоварӣ, табобати, масалан, бенаслӣ, табобати простатит. Аллакай ҳамон ҷо додаи одаме, ки ба ақлу донишманд бошад, бисёрашо рафта дар телефонашо сабт карда гирифта, хона омда хонда, барое ки аёт фаромӯш меравад. Бо маслиҳатҳои мо мегиранд. Мо ҳамон як системи тарзи табобатӣ дар ҳаҷми як варақ нависондагӣ маслиҳатҳои мо, чунки организм доим дар гардиш ҳаст, дар дигаргунӣ ҳаст. Масалан, мо мегӯем, нағз буд, ғалтид, мурд. Ин хеле намешавад. Одам беморӣ тӯлонӣ, оста оста пайдо мешавад. Аз он ҷумла дар ҳамон китоби методики табобати бемориҳои саратон бо усули доктор Тоҳирӣ ҳафт стадий зашлакован аст, яъне ифлосшавии организм ҳаст. Ҳамон нишонаҳоша ҳамаша дар ҳамонҷо гуфтагӣ истодагӣ. Шумо бояд худатон аз болои худатон кор кунед. Шумо фикр накунед, ки масалан ман 100% худам солим ҳастам. Ман бисёр бемориҳои аз сари худам гузондам, омӯхтам, худамро маҷбур кардам ва ҳоле барнома мондам, ки то 100 сола умр мебинам, муҳтоҷи ягон одам намешавам, аз дасту пои худам намемонам. Ин барномаи ман. Шумо ҳам ҳама хеле барнома монед, ман ёд метиҳам, худо хоҳад то сада умр мебинед, рӯзи каму ғама набинед, кор пеш мерад. Инҷо нафари дигар навиштааст, ки мо сокинони шаҳри Исфара ҳастем ва то Хуҷанд омадан барои мо каме мушкил аст. Оё устод метавонанд, ки дар шаҳри Исфара низ чунин рӯзҳои қабулро ташкил намоянд? Дар шаҳри Исфара ман будам, қабул кардам, аз тарафи ҳукумататон дастгирӣ шавад, барое ки баъзе монеаҳо пайдо мекунанд. Марҳамат, мо ташкил мекунем, як моҳ ба як маротиба, як рӯз, 2 рӯз рафта ташкил кардани мо мумкин. Дар ноҳияи Ашт мо ин корро ташкил кардем, чунки инҷа бояд як одами хоҳишманд бошад, ки мардуми дилаш дили мардумаш бисӯзад. Дар ҳақиқат гапи ин заиф хуб аст, ки авора шуда рафта омадан вақт сарф мешавад, пул сарф мешавад. Ман барои чи Хуҷанд моҳаш як моҳ, 2 моҳ ба як бор мебиём? Барое ки Душанбе ба рафта омад ҳисоб кунед, аллакай як рафта омадани шумо қариб 1000 сомонтон ҷои хоб қити нест мешавад аз байн. Мо ҳам мехоҳем, ки ба халқ кӯмак кунем ва дар ҳамон Исфара духтурҳои хоҳишманд бошанд, фиристонед, ман тайёр кунам, ки ҳамин технологии кори маро дар ҳамон ҷо ҷорӣ кунанд ва шумои ҳамон духтурҳо ҳам метавонанд, ки табобат кунанд бо ҳамон усули оддитарину соддатарин, ки мо омода кардага ҳастем. Хуб, нафари дигар доир ба бемории гастрит савол кардааст, чӣ гуна табобат мешавад? Чӣ хеле ки ман гуфтам, тамоми бемориҳо табобатшаванда ҳастанд. Гастрит аз нодуруст хӯрокхӯрии шумо мешавад. Якум, аз хоб хесед, об нӯшед, ҳар як соат об нӯшед. Барги зуф ҳаст, аз ҳамон чой истифода кардан мумкин, алое ҳаст. Хай, якун чизҳои дар алоҳидагӣ гуфтан дар кор. Ин бояд ки якум шумо режими хӯрокхӯриятонро тағйир диҳед. Сарчашми бемориҳои захми меъдаю рӯдую ҷигар ҳамаш нодуруст хӯрок хӯрдан, чизҳои бирён, чизҳои сахт, бояд аз ҳамин чизҳо шумо даст кашед. Хуб, ташаккур. Ва бинандаи азиз, мутаассифона инҷо вақти мо оҳиста ба анҷом мерасад. Бештар аз як соат мо дар эфири мустақим будем ва албатта суҳбати охир нест. Метавонед боз рӯзҳои дигар, чун мо суҳбатро идома медиҳем ба таври мустақим, метавонед боз ҳам занг зада бошед ва ба ҳама саволҳои худ посух бигиред. Хотиррасон мешавем, ки нафароне, ки мехоҳанд бо усулҳои гиёҳдармонӣ ва имрӯзаи ҷаҳонӣ табобат гирифта бошанд, метавонанд тариқи телефони 92 784 09 11, 92 720 09 11 муроҷиат карда бошанд. Ва рӯзҳои қабул бошад, аллакай оғоз шудааст то санаи 14-ум, чунон ки устод гуфтанд, дар шаҳри Хуҷанд ҳастанд ва макони қабул бошад бозори Панҷшанбе, қатори биринҷфурӯшон, онҷо махсус маркази қабул, бале, онҷо аст, ки метавонанд муроҷиат карда бошанд. Инҷо як нафар бисёр паёмакҳо равон кардан, хоҳиш кардааст, ки баъд аз эфир барояшон тамос гирем. Ҳатман ба шумо занг мезанем ва шумо метавонед ба саволи худ посух гирифта бошед. Бинандаи азизу арҷманд, меҳмони барномаи мо буданд беҳтарин духтури ҷаҳон дар соли 2004, табиб, олим, гиёҳшинос Муллозуҳур Тоирӣ. Хуб, ташаккур мегӯем ба шумо барои суҳбат, барои маслиҳатҳо, барои тавсияҳо, ки дар ин субҳи босафо баҳри солимии ҷомеа шумо бозам омода ҳастед, ки чанд маслиҳатҳои муфиди худро гуфта бошед. Ва албатта боварӣ дорем, ки он сафарҳое, ки шумо доштед, албатта то ба шаҳри Хуҷанд омадан, ба кишвар, албатта ба шаҳрҳои гуногуни Федератсияи Россия ва берун аз он, фикр мекунам, ки ҳар як сафари шумо метавонад лоақал чанд нафар беморро дар кишвар табобат бахшида бошад, зеро ҳар як сафар албатта бояд ки ҳадафнок бошад, ҳар як сафар тавониста бошад, ки барои сафаркунанда як маълумот ҳам дода бошад дар соҳаҳои гуногун. Ва чун шумо бо солимӣ сарукор доред, ин беҳтарин ганҷ аст барои ҳар як нафар. Таманно мекунем, ки қаблан худи шумо солим бошед ва мо боз ҳам аз маслиҳатҳои шумо истифода барем. Ман кӯшиш карда истодам, ки солим бошам, чунки бисёр одамҳо вақте ки мегӯям, ки духтур ки бемор бошад, худашро табобат карда натавонад, вай духтури нағз нест. Барои ҳамин бояд аввал духтурҳо худашон солим бошанд. Барои ман кӯшиш мекунам, ки саломатиамро барқарор кунам. Албатта, ҳама проблеми саломатиш қити дорад, фарқаш не, вай доктор наук аст, академик ҳаст, президент ҳаст, албатта ҳама ба ин проблема мешавад. Не ки мо бояд омӯзонем, ки умри дароз бинем ва саломатии мо дар дасти худи мо ва Худо ҳаст. Бале, хуб, бинандаи азиз, албатта тани гарм бедард намешавад ва метавонед боз ҳам муроҷиат карда бошед: 92 784 09 11, 92 720 09 11. Ва дар фарҷом бори дигар ташаккур мегӯем ба шумо барои иштирокатон. Ва як инҷо саҳифаи табрикотӣ дорем аз номи кулли кормандони телевизиони Танин, ки омадааст. Мо тамоми кормандони телевизиони Танин, ҳамкори азизамон Мармар Ҳасанов, коргардони имрӯзаи барномаи мо ҳастанд, бо муносибати зодрӯзашон таҳният мегӯем. Албатта, бояд гуфт, ки Мармар, бародари азиз, чанде ки гарчанде ки муддати зиёд ҳам набошад, ки фаъолият дорад, аммо кӯшиш мекунад, ки ҳамарӯза ҳама он филм, ҳама он наворҳои беҳтаринро барои бинандаи азиз, барои бинандаи закӣ пешниҳод карда бошад ва барояшон солимӣ таманно мекунем. Ҳамчунин ба ин табрикоти мо бародарашон аз шаҳри Гулистон, Бабрак ҳамроҳ ҳастанд бо аҳли хонадонашон, бо келини хонадонашон. Падару модар бошад аз шаҳри бостонии Кӯлоб, мехоҳанд фарзанди худро, ҳамкори азизи моро, Мармарро бо муносибати зодрӯз таҳният гуфта бошанд. Хуб, ҳамкори азиз, зодрӯз муборак, хубӣ, хушӣ, саломатӣ ва амалӣ шудани ҳама орзуҳоро баротон таманно мекунем. Хуб, бо шумо будем устод Тоҳирӣ ва ман, муаллифи барнома, ва ҳамкорамон, ки зодрӯз дорад, Мармар Ҳасанов. Саломат бошед.